тамошобино аксияи беҳтарин сардодагиан дар анамин мағозаи Пари Принцесс марҳамат биёен. Ду магазин доранд. Мағозаи рақами 41 40 дар бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11-12 дарвоза даянд. Ряди магазинои шишагӣ духтаро аз ҳами наваражҷону сар карда то размерои подростковира аз ин нуқтаи савдо шумо либос мегиред барои фарзандотон. Нигоҳ кунед ҳамаи чи ҳастай, ҳамаха хушрӯай духтарона писарона. Баъд медонед бисёри либосои амин тобистона шонда духтарона писарона да аксияи калон рафтаистай 20% 30% аз он нархое ки буд мисол бо арзон шидагиай марҳамат духтаро биёен. Ира бинен омада наметонен нависен доставка низ доранд. Ҳозир ӯ борое ки аксияи бо 50-60% ӯро бо ма ҷудогона навор мекунам. Лекин ҳар он боре ки дидестен тобистона инош ҳамаш бо 20% 30% тахфиф пешниҳод шудагиай. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. На кассе омада наметонам муроҷиат кунен дар ва как доставкатон мекунам. тамошобино супер аксия рафтаистай бовар кунен. Нигоҳ кунен ягон ҷодаи хеле нарх нестай. Духтарона писарона футболкаи фасони турецки тамоми рангош тамоми намисол гулоша бинен чӣ хушрӯ нархошон 20 сомон бовар мекунен. Турецкиай размер боша ай 2 сола то 14 солара ҳастай. Шушта кӯдакотонда мепӯшонен марҳамат духтарона писарона бо нархи дастрас дар мағозаи турко. Ҳамаи 20 сомонӣ шудагиай успед кунен хушрӯакай. бозори Корвон тарафи Тилобозор даянд биёен ҳатман биёен духтаро. Тарафи Тилобозор байни 11-12 дарвоза мағозаи Пари Принцесс. Ряди магазинои шишагӣ духтаро мағозаи рақами 40 ва 41. Интихоб хеле зиёда чӣ тавре ки гуфтум аз ами 2 сола сар мешава то 14 солара размер меёбен. ҳам духтаронаша ҳам писаронаша. Ира бинен иҷа рангош бисёрай ҳар яктае. Ира мисол мо навор нагирифтем пачка борай. Шумо вақт дошта бошен духтаро аз наздик биёен бинен. Омада наметонен нависен дар ва как шумо да доставка мекунан. Ира бинен чӣ фасона 20 сомоне бовар мекунен турецкия. ва духтарако нигоҳ кунен аксияи беҳтарин дар мағозаи турко рафтаистай як буракак бинед анамхе муслинови вай астай боҷигастаю комбинзона марҳамат нархошон медонен чанд сом 50 сомон аксия рафтаистай 50 сомони муслинахтон медонен чихе материали мулоимаки хушрӯй барои кӯдако ҳамин аҷоибайда мисол на кӯдак да вай меброра аллергия ҳам гарм намеша кӯдакотон беҳад хушрӯчаи шушта мепӯшоненша нархаш 50 сомон шудагиай. Аксияи калон ана баъд инчунин нигоҳ кунен анаи моделакоям аксия шудагиай 50 сомона хушрӯчаан ина муслин не дигай материалаш лекин ишам аҷоиб фасон борои қимати асаду чанд сома борай инамиё 50 сомон шид. Ана баъд ёра бинен духтаро боҷикчора чихе фасона ия муслиновияй нархаш 50 сомон. Мана марҳамат чанд расветка дора ё ваяна духтари бачагида мешава муслинови беҳадам фасонак. Бозори Корвон тарафи Тилобозор марҳамат байни 11-12 дарвоза мешава духтаро мағозаи рақами 40 ва 41 Пари Принцесс плакатшон аст ба осонӣ пайдошон мекунен. Хеле аксияҳои беҳтарин дар ин мағоза чихеле медонен тез мегзара ҳатман инстаграмшон дам подписатся кунен то ин ки аз новинкаҳошон қафо намонен. яко хушрӯванд духтарако нигоҳ кунен аксия эълон кардиян. Нигоҳ кунен анам хел духтарона 110 сом буда турецки оригинал 110 сомон буда ми бодикчо ҳозир 50 сомон шудай бовар мекунен турецки оригинал беҳадам сифаташ хушрӯай. Мана хеле нарх ягон ҷода нестай касседа дар корай 50 сомон ина кӯдак бинӣ мерен мисол ягон касда туҳфа мебарен барои фарзандои хитон мегирен аҷоиб хушрӯчаян 50 сомон ҳамагӣ. Мана марҳамат турецки оригинал 50 сомон. Бозори Корвон даян биёен тарафи Тилобозор байни 11-12 дарвоза ряди магазинои шишагӣ магазини рақами 40 ва 41 мағозаи Пари Принцесс. Анаи клубничкоша бинен бо чихе фасонакае фиолетовишам ҳаста ина хе сирхакшам аст бинен чихе фасон бои шапкача дора диден духтаро ҳамагӣ 50 сомон. ва духтарако нигоҳ кунен инамино 125 сомона боран турецки ҳози аксияи грандиозни рафтаистай дар мағозаи Пари Принцесс ино медонен 50 сомон шудагиай. Марҳамат успед кунен беҳадам хушрӯчаян. Як бор аксия карда будан 80 сомонӣ ина боз ҳам ози камаш мондагиай
50 сомон кардагиян. Успет кунед духтаро, бовар кунед материалош да гап нест. Буракҳои қимат ҳозир ҳамагӣ 50 сомон шидагияй. Турецкий оригинал. Бозори Корвон тарафи Тило бозор марамад биёен байни 11-12 дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ мағозаи рақами 40 ва 41 пари принцесс плакат шундааст. Ба осонӣ пайдошон мекунед. Духтаро хеле аксияҳои ҷада бисёр ай ҳозир тамоми либосҳои тобистона шонда аксия доранд. 20%, 30% инаи дигарош ҳамаш арзон шидагиай. Духтарако боз як аксияи беҳтарин дар мағозаи турко хушругӣ шадиден. Нам хел двойкачаҳои фасон бои гарданбандоша бинен аҷоиб хушруван 150 сомонӣ будан аксия рафтестай 100 сомон шидагиай. Тоза бори фасони туркӣ сифаташ да гап нест. Аз ҳар як модел чантаи расветка дора. Размеро бошад аз 3 сола то 6 солара мешава. Марҳамат духтаро каседа дар курай биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11-12 дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ магазин рақами 40 ва 41 пари принцесс плакатшон аст. Ба осонӣ меёбен. Магазини турко тамоми намуди анамин либосое ки иҷада ҳастайко ҳамаш турецкие духтаро ҳамаш да ҳозир грандиознаи аксия пешниҳод шидагиай. Успет кунен духтарона писарона ҳамаш ҳастай. Духтарако нигоҳ кунен куртои фасони 300-280 сомона грандиознаи аксия шидай. Турецкий оригинал дар мағозаи туркӣ медонен чанд сом 150 сомон. Бовар кунен аҷоиб хушрувани 300 сомон буд. Бо биён ина биркоша бинен касе худаш хардагия медона ки чӣ сифатаю чӣ нарх доштан. Ҳозир ҳамагӣ 150 сомон. Размеро бошад аз 4 сола сар мешава то 9 солара ҳастай. 7 сола 8 сола 9 сола то 9 солара размер меёбен. Бозори Корвон даян тамошобино хушругӣ шабинен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11-12 дарвоза марҳамат биёен духтаро. Мағозаи пари принцесс мағозаи рақами 40 ва 41 ряди магазинҳои шишагӣ даян хушругӣ шабинен. Саб букаки тобистона ая ино беҳад фасон ай качестваш. Мана якта мегирен чанд сол кӯдакотон мепӯша. Марҳамат анаи моделам диден 300 сомон буд двойкачаяй. Ҳозир бошад 150 сомон. Ҳаминоям 150 сомон шидагиай. Рақамҳо ҳаст. Агар омада натонен нависен доставкатон мекунанд духтаро. Успет кунен тамом нашида дархост кунен. Анаи намуд курто духтаро 250 сомон кам набуд. Марҳамат ҳозир аксияи беҳтарин кардагиян грандиознаи аксия. Нархошон 100 сомон бовар мекунен. 250 сомона турецкий оригинал 100 сомон шидагиай. Биёен духтаро тамом нашида биёен духтаракотонда бигирен. Размерошон боша ай 4 сола то 7-8 солара ҳастай. Ира бинен чӣ хел моделакҳои фасонай 100 сомон турецкий тоза. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11-12 дарвоза даян мағозаи пари принцесс мағозаи рақами 40 ва 41 ряди магазинҳои шишагӣ. Духтаро омада натонен нависен доставкаам доран. Ва якура бинен духтаро чӣ хушручаян. Материалошон аҷоиб роҳат барои фарзандои шумо. Ҳамагӣ 100 сомон шид. Мана турецкий киртачаи фасон дар кортон боша ҳатман мағозаҳои пари принцесса омада як буракак тамошо кунен. Нигоҳ кунен да инами новинко ина духтарона писарона инамино ҳамаш да аксия рафтестай ё 20%, 30% бо аз нархи будагишон арзон мешава. Ин тройка боша духтаро 200 сомон 180 сомона тройкаяй. Аксияда медонен 100 сомон шидагиай. Ҳам хе хушручаян ира бинен шумо. Сифаташ да гап нест. Размеро бошанд аз 6 моҳа то 2 солара размер аст. Мана бинен чӣ хел фасончаяй. Ина духтаро успет кунен як баробар арзон шидагиай. 200 сомона 100 сомон. Фасониша диден духтаро. Бренди намияя Люсия беҳад хушрувай. Мана марҳамат расветкоша бинен чӣ хел фасонак шушта мепӯшонен кӯдакотонда. Бозори Корвон даян марҳамат биёен. Анаи тенниско бошад аз чанд сола? Аз 3 сола то 6 сола. Ай 3 сола то 6 солара размер ҳастай. Теннискора фасониша диден ина бинен брукчошон ка чихо хушру шорчикчошон кати. Нархи иноям 100 сомон 200-250 сомон буд ин модело 100 сомон шидагиай. Турецкий оригинал. Бозори Корвон даян марҳамат духтаро биёен. Анаи тройкошона бинен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11-12 дарвоза марҳамат мағозаи рақами 40 ва 41 мағозаи пари принцесс. И размеро
размери калонай диден духтаро чӣ хушрӯ то 6 сола 7 солара размер ҳастай ҳамагӣ 100 сомон шудагай. Ира бинен шортикша бинен футболкаша бинен рубашкаша бинен ия рубашкаш худаш 100 рубашкай лекин ҳозир акция шудай ҳами тройкара хича 100 сомон кардагиян. Духтарако агар омада натонен бинависен доставкатон мекунанд. Бори Туркия оригинали якум сортай бовар кунен аз нархи Тошкентам арзон додистиян шушта мепӯшонен кӯдакотонда 100 сомон ҳамагӣ. Ёра бинен охи духтарако чихе хушрӯчаян ина марҳамат касе малютка мепурсид малюткаҳои фасонак хушрӯе ҳастанд ки ино нархошон ҳозир 100 сомон 180 150 кам набуд ҳозир 100 сомон шудагай. Марҳамат турецки оригинал дар кортон боша ина кӯдакбинӣ мерен ё ки фарзандои хутонда мегирен духтаро бурд мекунен ҳам фасонай ман ҳамагӣ 100 сомон. Бозори Корвон даян биёен духтаро магазини туркоя эҷа бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11 12 дарвоза мағозаи Пари Принцесс мағозаи рақами 40 ва 41 мана ёра бинен охи чихе фасонакай мана аз навараждёни сар карда то чанд моҳара доранд то 2 сола то 2 солара 1 солара ҳаста ира бинен иқа хушрӯае ласинчикша бинед вайша бинен аҷоибот ҳамино ҳамаш 100 сомон барои фарзандои шумо. Марама духтарако омада наметонен нависен шуна доставкатон мекунанд боварӣ дорум махқултон мешава ҳам сифаташ зурай духтаро ҳам ҳеҷ ки надорай хели модел.